Ҳабиби Худо гуфт: ҳамун рӯзадоре ки аз ташнагӣ ва аз гуруснагӣ афгор шудааст, монда шудааст, хаста шудааст, хоб аст, хобаш дар назди Парвардигор ибодат нависонда мешавад. 3 соат хоб мекунӣ, 4 соат хоб мекунӣ, тасаввур кун, ту дар масҷид намоз хонда истодаӣ. Барои одами рӯзадор хобшам ибодат аст. Ҳатто Парвардигор ба сӯи малоикаҳо чӣ мегуфтааст? انظروا إلى عبدي. Ҳамон бандае ки шумо нахостем ки моя ман дар замин биофарум, пайдо кунум, назар ба сӯи ҳамон банда кунем. ترك شهوته ولذته وطعامه وشرابه من أجلي. Ана ҳамон банда имрӯз, бубин, таом дар пешиш аст, баъзе ёру рафиқҳои беинсоф дорад, ки хӯрда истодаанд.